салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. Имрӯз мо ҳастем дар бозори Корбон. Ҳафтум дарвоза бозори Корбон, диюм риядем. Намҷада туника меганёрам. Туникои двойка буромадагиай. Ай Турсия овардагиай ами духтарак. И хай дукониш чӣ надора, хша нишон намета. Барои ами диюм рияд биёен, ами примерно 4-5 магазинай. нархҳои ё 200 сомонӣ будастанд. Двойкаи аҷоибот. Аслан жемпри 200 сомон. Не пешиш бо чӣ дора? Нархош 200 сомон. Ина ёш бо диюм ша. Ё ҳамон хела на двойкаан ё ки не? Ё чанд ян? Ё нархош чанд апа дона? 160 сомон. Нархи донаш. Ё чанд ян? Навад дона. Ина яга 90 дона будаста. Ина ё расветкошон данаи боло ҳастай 200 сомон. Ами 200 сомон ана? Нархои 200 сомон. Не ё дигар? Ё 180, 180. Ина чӣ чанд апа? Ё нархи дона чанда? 270. 270 сомон. Ина ё то размери 52 будастанд. Касе ки курткои фасонака ҳавас дора пӯшидан, балонови хеле цвет метанко. Ё балонови меган амира? Балонови ана зуриш да чия ки пашм дора. Пашмиш ғавс тарай. Ғавси зура ина фирмашам аҷоиботай. Май духтар мегирам. То размери 50. Ай чанд сар мешава апа? Ай чанд сар мешава? Ай 48 то 52. Фарқият шаме ки камтарак чишон размершон майда апои бузбаланда намешава, не ки то размери 52 хуша метонем ки шумо занг бизанед, мо доставка дорем. ҳафтум дарвоза бозори нав. Анаҷа барои шумо курткоҳои стили нав ба шумо нишон метем ки ҳамин бозор да дуромагиай. нархшон 210 сомонӣ. То размери чанда дорем? То 52 размера будааст. Бумахто каде ки камта калонтаран, калон метавон. Неки и нархшон 210 сомон. То размери 52 дошта будаста. Ин болода хадаои бозорда камтара қиматсарай. Чанд та расветкаш ҳастай? Нарама 5 та расветка дора. Беҳад хушрӯ фасон зур, лекин то размери 52. Ана ё не курткотон чандия безукавкотон? 180 сум. Гуфтум то 250 ра фурӯхтеста. Ана марҳамат то 250 ра. То размери чанда дорин ира? То 60 размера будай. Расветкаш ҳам хеле тал кадагия. Ина медонам ҷа 20 намуд расветка дора. То 250 ра фурӯхтеста. Ана марҳамат то 250 ра. То размери чанда дорин ира? То 60 размера будай. Расветкаш ҳам хеле тал кадагия. Ина медонам ҷа 20 намуд расветка дора. Я 20 намуд расветкаш будаста. Ҳай ҷадами палтош неё камтарак хушрӯтар ки ай ҳамада парккунанда бозор да и камай. На марҳамат касе ки мехоҳа занг мезанам, мо доставка мекунем шумода. Ҳамиам расветкош бисёр будастай фасон. Тем барои чи боло да мемонем ки мо ай пештар бигирем. Гуфтан чизи хуб да ами болоҳо мерава. Бароям боло да мондам. Ай пеш мехдора ина бибинем. Касе ки мехоҳа мо доставка дорем. Ҳамин бозор дукони шашум қаторда ҳафтум бозор Корбон. Ҳафтум бозор дарвоза бозори нав мепурсед. Бозори нав ки пурсиден шашум қатор меёед. Ана ин палтора меёбед. Боқи сарбаланд бошед. Худоҳафиз.